Салом. Хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро ман Мумин Аҳмадӣ аз студияи марказии Радиои Озодӣ дар шаҳри Прага тақдим мекунам. Имрӯз 10 феврал аст. Нигоҳе ба чанд гузориши барнома. Ду тифлро аз зери харобаҳои заминларза зинда пайдо карданд. Теъдоди қурбониён дар Туркия ва Сурия аз 21 ҳазор нафар гузашт. Қазияи хуштомане ки келинашро барои нонхӯрӣ истинтоқ кард дар кумитаи занон баҳс шуд. Мадина бозгашт ба хонаи шавҳарро намехоҳад. Кумита гуфт ба ӯ машварат медиҳанд. Мо ҳаматарафа кӯшиш мекунем, ки агар ки Мадина хоҳиш дошта бошад, албатта ба оилааш баргардонда. Муаллиме ки 20 сол дар Суғд бехонаву овора буд ва дар кӯчаҳо зиндагӣ мекард, баъди гузориши Радиои Озодӣ сарпаноҳӣ дуруст ёфт. Худоро шукр, шукрона мекунам, ки якаме ки шумо будед, навор бинависед. Рафта гуфтам, шар надоштам. Теъдоди қурбониёни заминларзаҳои вайронгар дар Туркия ва Сурия аз 21 ҳазор нафар гузаштааст. Ба гуфтаи Вазорати тандурустии Туркия, тақрибан 75 ҳазор нафари дигар дар натиҷаи заминларзаи 7,8 дараҷаи рӯзи 6 феврал захм бардоштанд. Дар Сурия теъдоди қурбониён ба марзи 4 ҳазор нафар наздик шудааст. Дар миёни ин ҳама хабарҳои ғамангез аз ҳар ду кишвар достонҳои умедворкунанда ҳам ба гӯш мерасанд. Зарангези Наврӯзшоҳ гузориш таҳия кардааст. Ин тифл дар зери шикастапораҳои як бинои аз заминларза фурӯ рехта дар вилояти Ҳалаби Сурия ба дунё омадааст. Ӯро 10 соат пас аз зилзила пайдо карданд. Духтарча акнун ягона касест, ки аз як оилаи калон зинда мондааст. Модараш баъди таваллуди ӯ ҷон дод. Наҷотбахшон мегӯянд, навзодро замоне ёфтанд, ки ҳанӯз нофи ӯ бо модараш пайваст буд. Мо ҷасади волидони ӯро дар паҳлӯи ҳамдигар ёфтем. Вақте ҷустуҷӯ мекардем, садои кӯдакро шунидем. Ҳанӯз нофи кӯдак бо модараш пайваст буд. Онро буридем ва худи кӯдакро ба бемористони Африн бурдем. Ҳоло навзод дар беморхона табобат мешавад. Духтарчаро мо дирӯз соати 3 баъд аз нисфи рӯзӣ қабул кардем. Тамоми баданаш пур аз доғу захм буд, сахт сармо хӯрда буд. Ӯро гарм кардем ва доруҳои заруриро додем. Ҳоло, шукри Худо, вазъаш мӯътадил аст. Ба гуфтаи пизишкон, агар кӯдак то замони заминларза ва фурӯ афтодани биноҳо таваллуд мешуд, эҳтимол зинда намемонд. Наҷотбахшон дар вилояти Ҳаттаи Туркия ҳам дар миёни даҳҳо ҷасад аз зери вайронаҳо як навзоди дигарро зинда пайдо карданд. Онҳо субҳи 8 феврал ҳангоми амалиёти ҷустуҷӯи одамон дар зери харобаҳо навзодро наҷот доданд. Писарчаро гарм карда, барояш кӯмаки аввалия расонидаанд. Заминларзаи сахте, ки рӯзи 6 феврал Туркия ва Сурияро такон дод, ҷони ҳазорҳо нафарро рабуд. Ҳазорҳо каси дигар дар зери харобаҳо мондаанд. Амалиёти наҷот ва ҷустуҷӯи одамон дар ду кишвар идома дорад. Баъди соатҳои зиёд аз зери харобаҳо зинда пайдо шудани навзодон дар ин ду кишвар аксариятро дар ҳайрат гузоштааст. Олег Панфилов, хабарнигору нависандаи зодаи Тоҷикистон ва аз мунтақидони сиёсатҳои ҳукумати Русия, дар синни 65 солагӣ даргузашт. Дар ин бора ҳамсараш Оксана Маслак рӯзи 10 феврал дар Фейсбук хабар додааст. Олег Панфилов соли 1957 дар Тоҷикистон таваллуд шудааст. Ӯ солҳо боз бар рӯзноманигорӣ машғул буд ва ба ҳайси профессори Донишгоҳи давлатии Илияи Гурҷистон кор мекард. Ӯ аз соли 1993 дар Русия ба сар мебурд ва аз соли 1997 сарварии Маркази журналистикаи изтирориро бар уҳда дошт. Аммо баъдан ба Гурҷистон рафт ва то поёни умр он ҷо буд. Ӯ аз сиёсатҳои ҳукумати Русия ва ҳукумати Тоҷикистон танқид мекард. Олег Панфилов муаллифи даҳҳо китоб, аз ҷумла «Журналистон дар ҷанги Тоҷикистон», «Ҷанги фаромӯшшуда» ва ҳамчунин чандин филми мустанад дар бораи табиат ва фарҳанги Тоҷикистон аст. Идомаи барнома. Раҳбари Кумитаи занон аз нашри навори келини ситамдида дар Исфара, ки сару садоҳои зиёдеро барангехт, изҳори норизоӣ кард. Ӯ иддао дорад, ки нашри чунин наворҳо роҳи ҳалли масъала нест, вале фаъолони ҷамъиятӣ баръакси инро мегӯянд. Истинтоқи Мадина ва модари тифли навзод барои хӯрдани порчаи нон дар хонаи шавҳар ҳанӯз як мавзӯи доғ дар расонаҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ дар Тоҷикистон аст. Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло дар ин бора гузориш доранд. Агар он нафаре ки ин наворро дар сомонаҳо монд, агар ӯ мехост, ки масъалаи Мадина ҳалли фасли худро бо низоми муайян ёбад, вай бояд намемонд. Раҳбари кумитаи кор бо занон бо як баёнияи ҳайратангезаш нашри навори пурсару садои истинтоқи келин дар Исфараро кори нодуруст номид. Ба назари Ҳилолбӣ Қурбонзода, нашри ин наворҳо сабаби хархашаи зиёд мешавад. Агар мақсади мо пешгирӣ кардан бошад, сохторҳои давлатӣ ҳастанд. Ба он масъалае ки Мадина гуфтем, ин масъала зери назар ҳастанд, ҳамроҳи онҳо кор карда истодаанд. Вале мушкилот чи аст? Мушкилот мушкилоти иҷтимоӣ аст, мушкилоти хонаводагӣ аст, мушкилоти бетарафӣ аст. Бале, ҳамроҳи онҳо суҳбат кардан, акн хуштоманаш ҳамаи ин чизоро рости гап ба гардан намегирад. Дар наворе ки 3 ҳафта пеш дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шуд, Мадина Сидиқзода, сокини шаҳри Исфара, таҳти истинтоқи хуштоманаш ва бо садои гирьяолуд мегӯяд, азбаски гурусна буд, порае аз нонро пинҳонӣ хӯрдааст. Ҳуқуқшиносону ҳомиёни ҳуқуқи занон бархурди раҳбари кумитаи кор бо занонро, ки намехоҳад наворҳои зулму ситам ба зан ба мисли қазияи Мадина ба интернет роҳ ёбад, нодуруст меҳисобанд. Вай мақомот аз ҳамон нуқтаи назари давраи шӯравӣ гап мезанад, яъне ки ҳамон чие ки онҳо иҷозат диҳанд, ҳамона бояд чоп кунад, журналист бояд ҳамона нависад. Ин як даврае аст, ки ягон ин чиза пинҳон карда намешавад, ва инам як таконе буд, ки органҳоро камакак ҳушдор кард. Масалан, ина худи ҳамин комитетро ҳушдор кард. Дар воқеъ, пас аз вокуниши хашмгини корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ, хуштомани Мадинаро барои зӯроварӣ ба зан ҷарима бастанд. Мадина баъди ин моҷаро хонаи шавҳарро тарк карда, дар хонаи яке аз хешовандонаш зиндагӣ дорад. Як фаъоли ҷамъиятӣ, ки барои Мадина кӯмак ҷамъ мекунад, гуфт, мақомоти Исфара, аз ҷумла раҳбари бахши занон, Мадинаро маҷбур кардааст, ки ба хонаи шавҳар баргардад, зеро обрӯи Исфараро резондааст. Дар кумитаи кор бо занон гуфтанд, чунин чизе набуд, вале айни замон мехоҳанд, ба қавли худашон, оиларо солим гардонанд. Кӯшиш карда истодаем, ки хай камтар вақт гузарад, камтар ҳолати равониш соз шавад. Бо психолог, равоншиносо кор карда истоданд. Мо ҳаматарафа кӯшиш мекунем, ки агар ки Мадина хоҳиш дошта бошад, албатта, ба оилааш баргардонда, барои солимгардонии фазои оилаи ӯ, барои беҳтаргардонии зиндагии ӯ мусоидат намоем. Навори Мадина, ки барои нонхӯрӣ аз сӯи хуштоманаш бозпурсӣ ва сарзаниш мешуд, хашми корбарони шабакаҳои иҷтимоиро барангехт ва садҳо нафар омодаи кӯмак ба ӯ шуданд. Корбарон мегуфтанд, кумитаи кор бо занон куҷост? Дар Тоҷикистон зӯроварӣ дар оила ба қавли расм шудааст ва мақомот ҳам барои беэътиноӣ ба ин зуҳуроти бад танқид мешунаванд. Танҳо дар соли гузашта бештар аз 4000 нафар бинобар зулму ситам дар оила ба Вазорати умури дохилӣ ва кумитаи кор бо занон муроҷиат кардаанд. Маълум нест, посухи мақомот ба онҳо чӣ гуна будааст, мисли бархурди кумитаи занон ё чизи дигар. Пас аз нашри гузориши Радиои Озодӣ дар бораи бесарпаноҳон, зиндагии як пирамард, ки беш аз 20 сол бехонаву бесарпаноҳ буд, тағйир ёфт. Ӯро дар навор дӯстону ҳамсинфонаш шинохтанд ва бо мусоидати созмонҳои ғайридавлатӣ дар хонаи пиронсолон ҷой карданд. Фарзон Муҳаммадӣ давоми қиссаи ин марди солмандро нақл мекунад. Миродил Халилови 62 сола намедонад, ки бори охир кай мӯи сарашро тарошида буд. Ҳоло ӯро дар хонаи пиронсолон ва маъюбони шаҳри Хуҷанд на фақат дар хонаи гарму шароити хуб нигаҳ медоранд, балки парасторӣ ҳам мекунанд. Он стал прописан в городе Худжанде. И сам Билохира ӯ ҳамчун шаҳрванди шаҳри Хуҷанд ба қайд гирифта шуд. Аз ҳама муҳимаш, барои нафақа гирифтан ӯро номнавис карданд. Мо аз ҳама мақомотҳои дахлдори Хуҷанд миннатдор ҳастем, ки Миродилро сари вақт дар сардиҳои шадид ба ҷои гарму шароити хуб ҷобаҷо кардем. Вот хорошо, самое вот холодное время мы смогли его вытащить с этой котельной. Радиои Озодӣ 2 моҳ пеш аз фавти бесарпаноҳон дар шароити баду бекасӣ гузориш дод ва дар он чанд пора навори зиндагии сахти Миродил низ ҷой дошт. Вай мегӯяд, баъди намоиши он дӯстони гумкардааш ба дидораш омаданд ва барои тағйири зиндагиаш маслиҳату кӯмакҳо карданд. Худо шукр, шукрона мекунам, ки якамеше ки шумо будед, шумо навор бинависед. Ҳамсифо намедонистам, ҳамсифо худо шукр айсфара қадам зер кардам. Ҳалимов Абдухалил ҳамсинифо мо занг зада гуфтанд, ки ҳоҷи Одила медонтон мекуҷондам. Ман гуфтам не, гуфтам ман ваянда дидаму радио Озодинда нишон доду ваянда. Ҳамин хел як ҷои партованда истодааст, ҳолаташ хароб, як бор рафта бенитон. Миродил Халилов зодаи шаҳри Исфара аст ва касбаш омӯзгорӣ буд. Гардиши зиндагӣ ӯро чандин бор ба муҳоҷирати меҳнатӣ бурда ва сипас дар пайи нобарориҳои зиндагӣ овораву саргардон кард. Ӯ мегӯяд, ду фарзанду ҳамсараш чанд сол пеш бо сабабҳое даргузаштаанд. Бо хешу пайвандонаш ҳам баъди пошхӯрии оилаи падару модараш тамос надорад. Ҳоло хушҳол аз он аст, ки ҳамсинфонаш баъди 20 сол ба суроғи ӯ омаданд. Иншоалло мо акои одамо мана адреси аниқ шуд, мана дидем ҷошон ҷои беҳтарин, ҷои нағз, мана иншоалло мо ҳама вақт аёдати шумо омда местем. Як пажӯҳиши созмони Диёр ва бунёди Нотабене дар охири соли 2021 маълум кард, ки дар вилояти Суғд қариб 500 нафар бесарпаноҳанд. Муаллифон мегӯянд, дар 2 сол танҳо дар Хуҷанд 30 шахси бехонумон дар кӯчаву гаражҳо ва ҷойҳои дигар фавтиданд. Синни миёнаи онҳо 35 аст. Мақомот намегӯянд, ки барои ба зиндагии маъмулӣ баргардондани афроди бехонаву дар ё оворагард чӣ барнома доранд. Яке аз мушкилиҳои асосии бесарпаноҳон надоштани ҳуҷҷат аст. Ҳоло намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ талош доранд ба онҳо дасти ёрӣ дароз кунанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. Барномаро бо хабаре аз Кӯлоб идома медиҳем. Масъулони коллеҷи омӯзгории Кӯлоб мегӯянд, вазорати фарҳанг ба онҳо ҳушдор додааст, то сабти дубора аз чопи нашрияи ин муассисаи таълимӣ худдорӣ кунанд. Нашрияи Маърифат 4 соли пеш таъсис ёфта буд ва дар он навиштаҳои омӯзгорону донишҷӯён нашр мешуд. Маҳмудҷон Раҳматзода дар ин бора гузориш таҳия кардааст. Ин нахустшумораи Маърифат нашрияи коллеҷи омӯзгории Донишгоҳи Кӯлоб аст. Соли 2019 ба муносибати 88-солагии коллеҷ таъсис шуд, вале баъди нашри чанд нусха сукут кард. Вақте роҳбарони коллеҷ иваз шуданд, нашрия аз чоп монд. Хабарнигорон дар қатъ шудани фаъолияти рӯзнома раҳбари феълии коллеҷ Латофат Одиназодаро гунаҳкор медонанд. Шумо дастовардеро барҳам додем дар коллеҷ, ки дар даҳоми 80 сол ба миён омада буд. 88 сол умуман таъсиси як рӯзнома дар ҳамин коллеҷ, ин чӣ баъдӣ дошт, ки шумо барҳам додед? Маърифат дар оғоз моҳи 2 бор бо ҳаҷми 16 саҳифа нашр мешуд. Минбари донишҷӯну омӯзгорони коллеҷ буд, ки мақолаҳои шогирдонаву таҳлилҳои онҳоро нашр мекард. Он замон 1500 нусха нашр мешуд. Бо таъин шудани Латофат Одиназода ба раҳбарии коллеҷ рӯзнома аз чоп монд. Худи Латофат Одиназода дар нишасти хабарӣ гуфт, ки дар қатъи нашри рӯзнома даст надошт. То омадани ман вай тибқи шаҳодатнома тамом шуда буд, ба охир расид муҳлаташон, ва мо аз тарафи вазири фарҳанг ҳатто 2 маротиба мактуб доштам, ки шумо аз ҳамин таърихи рӯз мабодо агар ягон шуморае шуда буд, тибқи ҳамин хел ваё ба вай ҷавобгарӣ кашида мешавед. Дар рӯзнома 5 нафар кор мекард. Кормандони собиқи рӯзнома мегӯянд, ки гуфтаҳои хонум Одиназода зидду нақиз аст. Гап сари ин буд, ки шумо ҳар як корманда гуфтем, ки мо дар ҷои газета маркази табу нашр мекунем. Ин ба шумо ҷавоб. Баҳси барҳам додани рӯзнома дар нишасти хабарӣ буд. Дар ин ҷо ҳам маълум нашуд, ки нашрия дигарбора чоп мешавад ё не. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб. Бо ҳамин барнома ба поён расид ва хабарҳои аз ин бештарро шумо дар сомонаи радиоозодӣ.org ва саҳифаҳои Радиоозодӣ дар Фейсбук, Инстаграм, Твиттеру Телеграм ва Тиктоку Одноклассники пайдо кунед. Худо нигаҳдор.